ҷонои ман, иҷода боша ютуб канали як хоҳарак Мона пешкаши шумо мекунам, ки дар влогош пухтупазҳои беҳтарин дора, пухтупазҳои хонагӣ дора, сайру гашт бо оилааш, бо фарзандош дора. Номи каналаш боша Молодая мама ном дора. Ин хоҳараки мо дар шаҳри Чечения зиндагӣ мекунад. ютуб каналша дар комментария закрепид мекунам. Подписчикои азизи ман, беҳтаринҳо, дароин подписатсия кунен, бениҳоят хурсанд мешам. Ай ҳамаи шумо миннатдор мешам, дӯстони меҳрубони ман. Медонам, ки хоҳиши маро қабул мекунед. Як ҷаҳон ташаккури зиёд. Ай ҳаматон миннатдорам, апаҷонову хоҳарҷонои ман. Дароин подписат кунен, ай номи канали ман нависен. Хурсанд мешам, дӯстони меҳрубон.